лайкам фаромӯш накунед бародаро. рафтем. видеои мазкур таалуқ дорад ба деҳаи ромити ноҳияи ваҳдат. ваҳдат яке аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар Тоҷикистон 17 сентябри соли 1927 таъсис ёфтааст ва чанд маротиба то айни ҳол номҳои худро иваз кардааст. То апрели соли 1936 Янги бозор, то 25 декабри 1991 Оҷинкизобод, то 7 апрели 2003 Кофарниҳон ном дошт. 7 апрели соли 2003 бо қарори Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ваҳдат номгузорӣ шуд. ноҳияи ваҳдат дар ҷумҳурии Тоҷикистон дохил буда шомили як шаҳр, як ҷамоати шаҳрак ва 10 ҷамоати деҳот. Санаи таъсис 14 сентябри соли 1927. раиси шаҳр Раҳмоналӣ Амирзода. аҳолии он 309,900 нафарро дар соли 2015 ташкил медиҳад. гурӯҳҳои миллӣ тоҷикон, узбакҳо ва русҳо. гурӯҳҳои динӣ мусалмон, суннӣ, ҳанафӣ. масоҳаташ 3987,129 километрро дар бар мегирад. сарҳади ҷанубиаш то кӯҳҳои рангону қаратоғ, обанбори норак ва ғарбиаш то канори шаҳраки водии ҳисор кашол меёбад. релёфаш асосан кӯҳист. баландии мутлақ дар водии Кофарниҳон 800 метр буда, дар қаторкӯҳи Қаротагин то ба 3925 метр ва қаторкӯҳи ҳисор ба 4176 метр мерасад. қисми баландкӯҳи ваҳдат то резишгоҳи дарёҳо доман паҳн кардааст. табиат ва иқлими ваҳдат барои сайёҳӣ мувофиқ буда, дар ҳудудаш мавзеъҳои сайёҳӣ бисёранд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 сентябри соли 2000 Дараи Ромити ваҳдат минтақаи истироҳат ва сайёҳии Тоҷикистон эълон карда шуд. сарватҳои табиӣ. сарватҳои зеризаминии ваҳдат ангишсанг, кони ангишти саёд, гази сӯзанда, флуорид, сангҳои ороишӣ ва масолеҳи бинокорӣ, гаҷ, гил, регу шағал мебошанд. чашмаҳои маъдании обҳои гарму шифобахш ва хунук дорад. ҳайвонот. олами ҳайвоноташ низ гуногун аст. аз сумдорҳо ноғчир, муфлон, гӯзон, аз даррандаҳо хирс, паланг, гург, шағол, рубоҳ, қоқум, савсор, вашақ, қашқалдоқ,
аз хояндагон суғур, заргӯш, ҷайра, хорпушт, мири мушон, курмуш, аз хазандаҳо, калтакалос ва ҳар гуна морҳо. Дар Ваҳдат ба варзиш низ диққати ҷиддӣ дода мешавад. Варзишгоҳ, маҷмӯаи варзишӣ, 153 майдончаи оммавии варзишӣ, 29 толори варзиш, 2 ҳавзи шиноварӣ, аз ҷумла 1 ҳавзи шиноварӣ пӯшида дорад. Дар Ваҳдат мураббиён аз ҷумла 2 устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, 4 устоди варзиши собиқ иттиҳоди шӯравӣ, 15 устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, 33 номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, 5 мураббии хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон, 6 корманди шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоянд, 2 устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, 8 устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, 27 номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, 52 нафар соҳиби унвони дараҷаи якуми варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои варзишӣ сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолият доранд. Аз ҷумла дар деҳаи Ромити шаҳри Ваҳдат намуди варзиши шамшербозӣ кушода шудааст. Барои ҳама лавозимотҳо ройгон дода мешавад аз тарафи федератсия. Марҳамат, хуш омадед.